салом дӯстони азиз, салом ҳамдиёрони меҳрубон, бонувон, модарони азиз. Ин лаҳзае ки мебинед як подписчики мо фиристодааст аз мактаби 63 дараи Ромид, яъне кишвари Тоҷикистон. ва тавре мебинед кӯдакон барои иди модар шеърҳо мехонанд, тайёрӣ дидаанд. инро дида давраи мактабхонии худам ба ёдам омад. шумо чӣ? модарону хоҳарони азиз, ҳамаи шуморо бо рӯзи иди модарон табрик намуда ба шумо сиҳатӣ саломатӣ орзумандам. ду рамзи ватан модатро ёд кунам, бар умри гузаштаи худ фарёд кунам. умрам гузашту модар дар беватанӣ, оям ба ватан дили ӯро шод кунам. модари ман, ҷони ман, қуввату дармони ман, боиси даврони ман, муҳдиси ғамхори ман, меҳри шарарвори ман, рӯи ту мисли баҳор, ҳусни бадеди баҳор, дами дили беқарор, модари навори ман, меҳри шарарвори ман. ҳар гапи ту ширин аст, мазмуни он рангин аст, қанду асал барин аст, модари ғамхори ман, меҳри шарарвори ман, қанди ту дар ҳуши ман, ҳалқаи ту гӯши ман, зиндагии хуши ман, модари ғамхори ман, меҳри шарарвори ман. барои модар шерхонӣ мекунам. ҷон модари ғамхори ман, вой давлати бедори ман, ту ҳастӣ ӯ ман ҳастам, ман туро дӯст дорам. пирча сафеди ман, дил ба умеди ман, ту ҳастӣ ӯ ман